истифодаи самараноки замини назди ҳавлигӣ имкон дода ки ин зани меҳнатқарин бо аъзоёни оилааш ҳосили фаровон ба даст оранд. чунин бори заҳмат кашиданҳояшон натиҷаи хуб ба бор оварда хонашон пур аз нозу неъмат мегардад. бо усули кишти такрорӣ аз ин замини зархез самараи зиёд ҷамъоварӣ намуда аз меваю сабзавоти тару тоза захираи зимистонаро омода мекунанд. сад бор шукр бо аъзоёни оилаи худам, бо фарзандонам, бо келинҳоям дар замини назди ҳавлигии худ пурсамара истифода бурда ҳосили нек мерӯёнем. баъд аз чиндани аввал занҷибили булғорӣ, тезак, гашнид, пиёз, лӯбӣ, райҳон, он чизе ки барои тобистон дар кор аст истеҳсол мекунем. баъд аз кишти дуюм боз дуюмбора лӯбӣ мекорем ва аз меваҳояш боз ҳам пурсамар истифода бурда захираи зимистонии худро меваҳову ҳосилҳои медодагии боғ, он чизе ки дар замин мекорем, пурсамар истифода мебарем. бояд ки ҳар як оила замини наздии ҳавлии худро пурсамарона истифода бурда аз он самаранок меваву ҳосили ғун дошта зимистони худро бо серию пурӣ гузаронад. пешвои миллат доимо таъкид мекунанд ки бояд мо пурсамарона аз замини худ истифода барем ва ҳосили пурсамар роёнем. ин ба манфиати худи ҳар як шахси хонадону одами истеҳсол мекардагӣ аст. дар воқеъ шахси меҳнатдӯст ҳар пораи заминро оқилонаю дурандишона истифода намуда аз ранҷи кашидааш ганҷи фаровон ба даст меорад. нафаре ки софдилонаю содиқона меҳнат мекунад аз файзи замини ҳосилхези диёраш баҳравар мегардад. кадбонувони моҳири ноҳияи варзоб бо истифода аз ҳосили ҷамъовардаашон нушобаю шарбат ва ҳар гуна хӯришҳоро омода мекунанд. имрӯз мо нушобаро аз олучаи саҳрогӣ омода месозем. пеш аз ҳама мо бояд зарфи шишагиро аз тамиз гузаронем. ба ҳама маълум аст ки зарфи шишагӣ дар оби ҷӯшонида шуда ё ки бисёри занҳои мо дар офтоб низ омода месозанд. аввало мо аз олучаи саҳрогӣ сар мекунем. як пиёла олучаи саҳрогиро гирифта ба зарф меандозем. вақте ки мо ба зарфи шишагӣ гирифтем, баъд аз олучаи саҳрогӣ шакар низ омехта мекунем. як пиёла шакар дар ин ҷо лозим аст. ва касоне ки маъқул бошад ширинтар, онҳо метавонанд як ним пиёла шакар метавонанд истифода баранд. пеш аз шурӯъ намудан мо ба оби ҷӯшомада шуда олучаи саҳрорӣ андохтем ки то он ки қандоб омода созем. олучаи саҳроӣ бисёртар барои тунук кардани хун ва барои шикамрави кӯдакон хеле ҳам муфид мебошад. ҳастанд нафароне ки мехоҳанд як бӯяш ҳам низ болаззат бошад, метавонанд дар ин ҷо шафтолиро ҳам омехта кунанд барои бӯяш ва таъмаш. нушобаи мо омода шуд, онро мегардонем дар як ҷо бо сарпӯш бо ягон сачоқча ё дарсахонча онро маҳкам карда ва таи як рӯз нигоҳубин мекунем барои санҷиши он ки зарфи омодашудаи мо дуруст маҳкам шудааст.
онро мо аввал 1-2 бор чарзанонда ва онро чапа мегузорем дар як ҷо. Як шабона рӯз истад то он ки ҳубобчаош аз дарун барояд. зимни тайёр кардани захираи зимистона бонувон қоидаҳои санитарию беҳдоштиро қатъӣ риоя мекунанд. ҳамаи маҳсулоти захира намудаи ин хонадон маҳсули дастранҷашон мебошад. захираи маҳсулоти кишоварзиро барои гузарондани давраи зимистон сокинони ин ноҳия бо тарзу намудҳои гуногун анҷом медиҳанд ва дар фасли сармо хонашон аз ин неъматҳо фаровон мегардад.